вақте ки падарам аз кор ба хона бармегаштанд, мепурсидам: падарҷон, хаста ҳастед? Мегуфт: на ҷони падар, ман хаста нестам. вақте медидам ба фикр фурӯ мерафтам, мепурсидам: падарҷон, ягон мушкилӣ доред? Мегуфт: на ҷони падар, мушкилӣ надорам. вақте сари дастурхон менишастем, хурбачаам гуфта ҳар чиро ба ман медод. Мегуфтам: шумо намехӯред, падарҷон? Мегуфтанд: на, ман сер ҳастам, ҷони падар. вақте ки ба бозор мерафтем, борҳои вазнинро худ мебардоштанд, вале ба ман чизе намедоданд. Мегуфтам: борҳо вазнин нестанд, падарҷон? На, вазнин нестанд, ҷони падар. вақте ки ягон иде мешуд, дар ёд дорам, ба ман либоси нав мехариданд, аммо худашон ҳамон либоси кӯҳнаашонро мепӯшиданд. Мепурсидам: падарҷон, барои мо либоси нав мехаред, ва барои худатон намехаред? Мегуфтанд: на, ман либоси навро намеписандам. ба ман ҳамин либосам басанд аст, ҷони падар. аз байн рӯзҳову солҳо гузаштанд. ман бузург шудам. баъдан фаҳмидам, ки чаро падарам дурӯғ мегуфтанд. дар асл падарам истироҳатро дӯст медоштанд, хӯроки хубро дӯст медоштанд, либоси навро меписандиданд, аммо барои мо истироҳат намекарданд, намехӯрданд ва намепӯшиданд. на гармӣ мегуфтанду на сардӣ. шабу рӯз барои мо кор мекарданд, ба хотири мо марез шуданд. мӯи сарашон сафед ва қоматашон хам гашт. аммо садафсӯс, бар замми ин мо падарро танҳо ба хотири ёрмандиаш пурсон мешавему халос. писар шуд, гар падар қадрат бидонад, бидон зери қудумат сар бимонад.